барои гузаштани границаи Украина ва Казахстан шумо метавонед дар ин ҳамин номерҳо занг занед. мо шумода ваъда метем. Мошинҳои нав, мошинҳои иномарка дар раҳ бароҳат меравен меоен ва интернет вайфай ҳамаш бепул, бехатарӣ ва суҳбати бародарона дар дуруни мошин. Чанд сол шуд ки ҳамин компания одаморо мебара меора, ягон кас шикоят кардагӣ нест. Мошинҳо ҳар рӯз рафта омадастанд ва шумо дер намекунед, ба вақти соаташ ҳуҷҷатотуна таҳ карда мемонед. Номерҳо дар экранотон бародаро ва номерҳо дар таги видео ҳастай. Марҳамат, занг бизанед, ҳама вақт шабу рӯз дар хизмати шумо. Мо хурсандем ки шумо бо мо ҳастем. Ҳама да салом алейкум бародаро. Ба фикрам ин якум видеое ки бе ягон шӯхӣ, бе ягон прикол дар мобайни гапҳои ман мешавад. Барои ки рости гапа бигӯм, дар интернет ман дурома дидим хабарҳора, ҷанг дар Люблино ва бо чанд гапҳои хабарҳои нохуш. Барои ҳамин гуфтам дар кор неста хай дар хали выпуско прикол. Ва бародаро беин хай тамошо мекунем чӣ гап шидаги ҳафтаи гузаштада. дар шаҳри Душанбе як мардак ҷианоша мезадай ва як рӯз бо ҳам хемаст омадай, як ҷианша задай. И кор рӯзи 12 сентябр шидагай бародаро дар хонаи боби ҳаму бачаҳако. Ва ай дастаи задан як бачаи 11 сола ай динё гузашта, яъне ай дасти ҳамин тағоиш ҳамин бачаак бигем ай задана мурдай. Камрона вақте ман задам, ай баланди омад дар замин зад. Ба қатия каш сорбон қатӣ фуромадем, гуфтем бардорем шад ай рӯи замин. Бурдем дастошо шудем, овардем хона, сар хестем, кашда гузаштем. Аз сабабе ки маст будам, задамш, киштамш марда, ҳамин кирдорам сахт пушаймон. Даромад ҳамин якмар ҳамин шапало қай зад, хона даромадам, муш қай задак ман. Вақте ки ҳамин зад шумо соат чанд буд? Соат 2:30 будам хе. 2:30 шаб. Май бинем хона омади сабуд. Умат чикай сабне вай да иҷаза сабуд. Гуфт ки назаназа ҳамин қад гуфта ки назама тағои. Вай нек гӯш накардам зади сабуша. Гуфт ки назаназа ҳамин қашак гуфта тамом ҷа ғалти. Чхеле ки медонем бародаро, дар Тоҷикистон қонуне ки студентҳо бояд ба мошини худшон дарс набиёянд ва ба наздики 5 донишҷӯра ай университет хориҷ кардан. Дар Тоҷикистон ай рӯзи 16 то 19 сентябр рейд буд ва дар ҳамин рейд ҳамин қадар одаморо қапидан. Мисол ҳамин одамо дарс омадиянд ба мошиношон. Ва дар охир мегӯм ки талабои мактаб да мумкин нест ба мошиношон дарс омадан бародаро. Агар ки дар ёдтон боша, сини аэропорт рафтан як мостай ва моста ремонт кардаиста будан. ин ҳозир ҳамон моста шумо дидесен чӣ хел бародаро моста хеле хушрӯ кардагиан ва бо абиғарзи як бульвари дига сохтагиан. ин ҳозир суратшам дидестен ба наздики раиси шаҳри Душанбе Рустам Эмомалӣ ҳамёра бигем ҳуйкат. ин ҳозир бародаро шумо дидестенш хай бо як навигари дига дар шаҳри Душанбе. ва бо худам мехоҳам бигӯм ки вақте ки ман дар Душанбе будам, дар ҳар ҷои шаҳри Душанбе площадкаи спортивни сохтаиста будан ва детская площадка дар ҳақиқат намихе ҳастай. Ҳамаш ба фармони Рустами Эмомалӣ. Хабар барои одамои калонсоло, ҳам барои ҷавоно, барои ки калонсоло дидагия чӣ хел буд Тоҷикистон, яъне шаҳри Душанбе вақти пеш ҷавоно дидагӣ нестанд ва ҳозир шумо бародаро шанс дорен як хел ҷоҳои Душанберо бинен чӣ хели буд ва хай насоатро тамошо кардан бигирем бародаро ба дальше бо хабарҳои дигар. شادی به فضایم گلهای دوشنبه آسایش جانم گلهای دوشنبه آرایش جانم گلهای دوشنبه آسایش جانم. дар интернет фақат вирус мебуромад. тоз як вирус буромада бародаро. мисол пеш вирус су мепурсид, яъне компютера заблокировать мекардан, типа ҳеҷ ягон кнопка кор намекунад. баъд авҷа менавистанд ки ҳам қадар сум бигзарон дар ҳамхали картай ки кошелёк ё ки ягон электронни кошелёки дига. ва ҳозир як вируси дига буромада бародаро ки сум намепурсаву мепурса чӣ хел бигӯм ки мисол бигем суратҳое ки белибоси короче суратҳои голита. ин вирус хеле кор мекунад, компютер заблокировать мекунанд, инам хеле сурат пайдо мешава. баъд ҳамҷа почта нависондагия, яъне мега ки шумо дар почтаи мо бинависен, ту мисол менависиша ва авус мега ки суратҳои голита модар роӣ кӯ.
ва бо ваё проверка мекунанд кани ҳама одам ты ё ки не чихе проверка мекунанд ба фикрам хай фаҳмиден хай мисол меган ки дар пеши ҳами сурат дар пеши ҳами компютерот хата сурат бигӣ модар ои ки яъне инам хали вирусҳои бародаро ба фикрам хай ки намедонам компютери тоҷико дар вирус медроя намедроя ба фикрам дар компютери тоҷико вирус бидроя хит намекунанд дальше кор кадастия сара мекунем хабарҳоро аз шаҳри Вашингтон. Дар уҷа як кирғиз ҳайкали Авраам Линкольна вайрон кардай. Чихе вайрон кардай? Дар ҳамон ҳайкал навистай ки здесь был Нурик. Чӣ фоида меёра здесь был Нурик дар ҳамон одам? Барои ки якта нестай одам ки номаш Нурик боша ва агиҷо мефаҳмам ки именно ҳамон одам будай, рости гапа ман намедонам. Рости гапа бигӯм аки ман намедонам барои чи ҳамон бача ҳами кора кардай. Номи Нурик як одам надорад ку қариб ки дар ҳамаи шаҳрҳои Средняя Азия ҳастай одаме ки номаш Нурик боша. Ва рости гапа бигӯм чӣ хост ба ин кори кардагиш нишон буда намедонам. Ва дар комментариҳо нависондагианд ки беақл, ҳақорат, хай ҳар гапи безеб ва бародаро дар оқибат ва як қапидаги анози дар ҳамон Вашингтон бо ҳамон рӯзе ки қапиданша сарш додан барое ки суд мешава ай пеш гуфтагианша ки бояд суд биёя. Дар США посольство ҳастай ай тарафи Қирғизистон ва ҳозир чизе ки метавонад ва ёрдамаш кадестиян бо чале ки дар иҷа нависондагиай бародаро ушерб $200,000 яъне $200,000 да ҳами қирғиз вайрон карда бигем ҳамон ҳайкали Авраам Линкольна ки дар вақташ президенти Америка буд. Як художник дар Женева як выставкаи нав кушодагиай ҳозир шумо дидестенш бародаро суратошона номи ҳамин художник Гюнтер фон Хагенс. чихел ки дидестен бародаро нами скелето нами одамо бо дар уҷа чанд чизои бадани одам астай дили ҷигар ва дигар чизо ҳамаи ҳамиё бигем настоящияй ҳамаи ҳамиё дар ҳақиқат ай ростияй яъне ҳама ҳамин чизо ай одаман ҳамиёро гирифтагиай намедонам қоқшон кардагӣ нестай хеле як силои чизи шакидагиай ки ҳамиё бигем сахт шудагиан ранги пластмас ва ҳами мурда метавонад то 50 сол ҳами хе беста ҳич нашава мисол ҳами хе қоқ беста агон ҷош агон чи намешава рости гапа бигӯм ман ҳайрон мешам ва бо ҳами выставкаша Россия овардани будай дар иҷа русо камтар кипиш кардан ки типа ин чиз против християнства ай мода дар кор нест хали выставкаҳо ва чар ки худаш ҳами художник мега ҳама ҳами корои ма фоида меёрад дар одамое ки меён ҳами чизоро тамошо мекунанд яъне мега ки мисол одамо меён мебинанд лӯҳкиҳои ҳами одаме ки бисёр сигарет кашидагиай мебинанд ки лӯҳкиёш безебтар ай одаме ки сигарет намекаша ва мумкин ки мега ҳами одамо сигарета бас кунанд ва дар бораи арақ спиртам ҳам хеле гап гуфтагиай бисёр одамои ба фикр мегӯянд ки хабар хо интереси набуд не ки хутон фикр кунен одамое ки бигем мурдагиай и гирифтагиайшона инам хеле қоқ кардагиай мондагиай намедонам хеш табори ӯ одамо чӣ мегӯянд ҳами одамои ки мурдагӣ вообщем хай фаҳмиден инам хеле хабар буд. Ягон бор дидагиен ки дар дурини мошин ҷакузи боша дидагиен ё ки не агар ки дидагӣ набошен ҳозир ман шуморо нишон метавам бародаро баъд вақте видео тамом шид шумо бояд лайка биҷиқен ки шумо дар мошинтон ҷакузи пайдо шава. Right, so I've got this car, I've covered it in artificial grass, built a barbecue into the boot, we've got 2 leaf blowers on the side, but there's more. No, this thing's a hot tub. We can fill it up with water and take it for a drive. I think we should do that. Yeah! Let's get in, go for a spin. It's a complete moving bathtub! What a load of rubbish. Now let's turn the heaters on. Oh! I don't think you're supposed to do that. Now the reason I've made this is for a Google advert. The grass, the leaf blowers,
advertisers on their search engine. It's good. Cool. So it moves. Right. Now let's give the bubbles and the barbecue a test. Sim? This boy. He's going to be the chef today. Come on, lad, get in. Oh, a minute, we ain't started the leaf. Brilliant! Let's get the burgers on. Get the barbie lit up. You mean everything's full of water? We could have spent some more money on the burgers. Anyway, Rick, you're not supposed to be cooking them from there. Back in the car. Right. Do some cooking and driving. Is that? Can you get done for that? Cooking and driving. There's drink driving, isn't there? Yeah. And there's on your phone, but cooking. Never heard of that before. Right, go. Let's have a go on a burger. You got the buns? No, I've not got the buns. You get the buns, I drive the car. There we are. That's pretty good, actually. Right. So I think this thing is ready to hand over for Google for their advert. I've done a brilliant job here. Over to you, Google. вақт омад гап задан дар бораи ҷанг дар Люблино ва чӣ гапот вобше дар ҳамун территория. Ба наздикӣ ман як видео партофтам дар YouTube. Рости гапа бигӯ ман бовар намекунам ҳагон новости телевизорат ва тамошорам намекунам телевизор. Ва рости гапа бигӯм ҳайрон шудам, барое ки одамо дигар чӣ меган, аммо одамое ки ҳамҷа ҷамъ шудагиян, телевизор дигар чӣ меган, одамое ки бо омадагиян ай тарафи мигратсиони служба, ай дигар корхонаҳо ва ё бо дигар чӣ меган. Рости гапа бигӯ ман намедонам кира бовар кунам. А из-за чего произошел конфликт? Конфликт в одном, шел таджик. Он работал на складе, у нее хозяйка китаянка. Она сама удивлена. Почему его забрали? Якобы где-то он что воровал. А где воровал, где спрятал? В штанах, что ли? Ну посмотрите, раздевают его, снимите в штанивле. А они хотели вести в себе там, есть бойня. Внутри рынка создана бойня. Это называется офисный у них там, содержит граждан. Вот этом бойне начали его избивать. Потерял сознание. Испугались, замотали белую эту материю мусульманскую, как полутру, выбросили в мусорку. Потом оттуда выкинули на улицу. Это вся система. А кто начал избивать-то? Избивать кто может быть у нас? Есть у нас целый закон написано, что создавайте свои предпринимательские деятельность, берите себе службу безопасности, и эта служба безопасности у вас будет выполнять свои миссии. Вот их надо отправлять в Сирию надо. Вот, они даже боятся шаг от дома идти. А тут все им позволено. Это не первый случай. Главный шмат да ҳамин буд ки ҳамун одамеро ки задаги будиян дар ҳамун бозор, ҳамун зиндаҳаи нози видео шадидастем бародаро. Сегодня, начали уже снимать. Сегодня 21 сентября 2017 года. Свое имя, отчество назовите, фамилию.
Я Закиров. Я Закиров Навруз Махмадлоевич. Год рождения? Год рождения 1999 году. 1990. Да, 1999 году. Со мной все в порядке, жив-здоров? Да, я сейчас на больнице. Все. Что все в порядке, жив-здоров? Да, скажи. В порядке. Здоров. Дами каналам қати Александр Калинин қати нами одам мо видео кардаги будем вай одам мисол яъне тарафдори мигрантҳо тарафдори муҳоҷиро ёрдан додаги чанқа ва ма раҳматш мегум мисли чо любое время ами одам гуфтеста ки бародаро хаён чӣ хеле хутон дидесем ба назди ба хубӣ мегам бирен бас кунен мисол дар кор нестаем хали ҷамъ шидан ҳаргун фоида надора ай ҷамъшавӣ шумо дар ҳамиҷа чӣ ки воси гап ами одама да нафорида нами ози гуфтеста ку Кияй. Вот сейчас не нужны никакие мероприятия, которые вы собираете. Послушай меня. Вай тарафи Тоҷикистон май посольствам рафта будам больница хабаргири ҳаму бачара диданаш ҳамаш соғ саломатай ҳамаш тенҷа ягон проблема надорад набози ай ҳаму бигем коргари намедонам медсестра ёки чикора ҳам больницада мепурсанд саломати ҳаму бачара Замизанак бо мега ки хай ҳамаш соза ҳамаш тенҷай. В больнице, где находится потерпевший, нашим корреспондентам удалось пообщаться с работниками регистратуры. Состояние у него удовлетворительное, температура у него норма, потому что его сегодня выпишут или не выпишут? Об этом разговора нет. Энози ами Александр Калин гуфтеста ки мо ҳами кора пеш бурдестем ҳама одаме ки гунаҳгора ба ҷавобгарӣ мекашемш. Добрый вечер, уважаемые друзья. С вами Александр Калинин. Разъясню вам ситуацию, которая произошла с иностранным гражданином Таджикистана. Сегодня мы с нашей командой приехали в 68-ю городскую клиническую больницу, где нам официальные представители разъяснили ситуацию, что действительно вчера поступил гражданин в тяжелом состоянии. Он поступил в реанимацию, уже утром он был переведен в общую палату. Ничего не угрожает жизни и здоровью. Приходили родственники, приходили сотрудники посольства. Сейчас гражданин находится под охраной Следственного комитета Российской Федерации. В интересах следствия и не происходит разглашение информации, никакой официальной информации пока нет. Также мы посетили торговый центр «Москва», где сегодня собрались на незаконный митинг диаспора таджикская. Мы проводили с ними работу, разъяснительную работу, просили разойтись ввиду того, что данный вопрос находится под контролем МВД, Следственного комитета. Мы со своей стороны взяли под общественный контроль, будем вас информировать о происходящем. К сожалению, некоторые лидеры таджикской диаспоры призывают к незаконным действиям диаспоры, проведением незаконных митингов, определенные требования выдвигают. Наша цель в другом, в том, чтобы оказать активную, эффективную поддержку сейчас гражданам Таджикистана. И мы будем настаивать на том, чтобы всесторонне и объективно прошли все мероприятия следственного характера, для того, чтобы все виновные были выявлены и понесли наказание согласно законодательству Российской Федерации. Следите, пожалуйста, за нашими соцсетями, за нашими каналами. Вы будете в курсе всей официальной информации. С вами был Александр Калинин. До связи. Ҳамин қашма да бас буд ки ҳамун бача зинда монд хай бо плюс тоҷико рафтанд авҷа бигем хай ки пеш кардан халқ фаҳмид ки тоҷико ҳамдигарша ёрдан метан ҳамун коргарои ҳамун бозорам фаҳмидан то калоношонам рафтагия ҳамин гапо дидагиянд хай суса фаҳмидан и конечно як плюси калонай барои халқи тоҷики мисол дар Россия ҳамдигаршона поддержка мекунанд ва давҷа ба фикри ман дигар миллаторам бидан дидан да пеши больницарам бидан да пеши бозорам ҷамъ шудаги будан Каромат Шарипов ҳам омадаги буд сухан кардаги буд бо да чанд канал мисол нишонаш дода будан. Телефон, у вас телефоны почему забрали? Без телефона собрал охрану, снял оттуда все видео, потом их выдал. Вот что вы делаете. У кого был видео снято на телефоне, надо сразу бросать. Собрали, они сразу же. Надо сразу было бросать. Видео ки баъди ҳамин видео меброя яъне видеои оянда дар уҷа ман шумо да нақл мекунам дар бораи интернети Тоҷикистон дар бораи симкартаҳо чӣ хел буд нархҳо чӣ хела интернети Тоҷикистон в общем ҳама ҳамин чизҳоро ман шумо да нақл мекунам барои онқа подписатсия кунед дар ҳамин канал лайка биҷиқен поделиться дар одноклассники дар вконтакте дар дигар соцсетҳо тамом ҳама да хай.